ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи мошинои Hyundai Porter, Opel Hatchback, Opel Vectra B яъне ки дути ва ҳастаи Opel Caravan ва ҳастаи Lexus RX ва ҳастаи Opel Astra G ва 2106 ва дигар намуд мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон баҳри шумо пешкаш мева 21014 ҳам ҳастаи. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 144 сомону 50 дирҳам навор мекунем. марамат рафт. Ассалому алайкум бародаро, тамошо кунед. наушникои фурӯшӣ дорем 100 рубл обичный, заряднико тамоми намуд ҳастай 100 рубл, 1 метр, 2 метр, 3 метр. ина блок питания дорем 500-600 сум еста, метавонед 200 сумида заказ кунед. наушникҳо дорем 500 рубл, повербанкҳо дорем 600 рубл. най наушникҳо дорем дар магазин доним 1000, метавонед 1000 сумида заказ кунед. WhatsApp бинависед. тамоми навуд наушникҳоро бо дорем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ ҳаста ки мошини боркаш Hyundai Porter светои сафед. соли бароишаш 2004 сола ки мотор мегад интеркулай, коробка механикае, ҳола ки мошин мега беҳтарина мошин, тозак ҳуҷҷат дорад, балон мегад навай мошин антифрисае, масъала алиш кардагай мошин мега ҳолати беҳтарин дай. мошина фақат мегири ҳай мекунӣ, салон тозак, ҳамаи намуд комфортоша дорад. нархи мошина мега 82000 ҳастай, бо арзон мекунад ва мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе бозори Балх, яъне ки ҷойбодом да. мошин тозаҳакай, балон нав, ҳуҷҷат дорад, антифриз, мотор интеркул. нархи мошин чӣ хеле 82 та савдои хуб дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунам, харидории аниқ боша мега боз муомила дорад. мароматон азиз, Hyundai Porter солои нав беҳтарин ҳолата метавонед занг занем, қачон савдо кунем. мошин мега содай дар душанбе гаштага ҳастай. маромат тамос гирифта маълумоти пурраша гирин. мегзарем ба деви мошини фурӯшӣ. деви мошини фурӯшӣ ҳаста ки мошинои советский молодежни ВАЗ 21014. соли барои 2005 солае ки сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин ай. мошин мегад 4 та балон 80%, хадавои нав кардагӣ мошин мегад, фақат як ҳуҷҷаташ бошад, ҳуҷҷат мекунӣ тамом, дига ҳама ҷош 100% ай. нархи мошина мегад арзона мегад 16500 сомонӣ, боз камтар муомила дорад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. вариантҳои алиша мешава мегад вариантҳои худтона пешниҳод кунед. хай рақамошон дута ҳаст, ҳар ду рақамошон дар WhatsApp пайваст дорад. якумаш тисел, дуюмашам тисел аст, ҳар душта WhatsApp доранд. мошин дар ноҳияи Ёвон 16500 сомонӣ, мошин 100% ай. бештар маълумоти пурраша аз рақамошон маромат гирем. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳаста ки Opel дути соли барои 1996 ҳаста ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литр, коробка механика, сайстари мошин мега нахаду. Opel Vectra B яъне ки Opel дути сайстани хуб. 4 та балонҳои ҳолати корӣ, 4 калпак, салон тоза, светои намхели заратисти мошин нахадо мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи 35 таша мега, бо харидори аниқ боша мега муомила дорад. 96 газ бензин, мотор 1.6, салон тоза, ҳама ҷош кор мекунад, мошин 100%. бештар маълумоти пурра мегад тариқи телефон. мошин баъдром дар территорияи Варзобда қарор, яъне ки Душанбе Варзобда. нарша мега 35, харидори аниқ боша боз муомилаи хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои дастии соҳибшона ки 24 соат кор мекунанд, ахири 60 ки мехарен занг занед бештар маълумот гирем ва мошин бо дӯстон азиз чӣ хеле гуфтум арзони хуб мешавад.
бештар маълумот аз рақамҳои поёмода маърамад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F-ҳастае ки дар кузови Хечебек молодёжни соли барои 1697 ҳастае ки ҳамгаз бензинаш кор мекунад. Объём мотори 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошини бадрон беҳтарин. Мошин 4 табалон 80%, 4 дискаҳои списни, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат, ABS, чихолаи пачка, магнитофон, ҳама ҷош кор мекунад. Краскаш нав аст ки мошин тозака фақат мегири ҳай мекунӣ. ABS мақсад аккумулятори пачка, 4 табалон 80% ва дискаҳои нав. Опшин мошин тайёре фақат мегири ҳай мекунӣ. Срочна мега сум дар кӯра мега мефурӯшад бо нархи 38 та боз муомила дорад. Мошини бадрон дар шаҳри Бохтарда қарор дорад. 38 мега бо ягон сум муомила мекунанд срочна. Инами рақамҳои соҳибшона ки 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp пайваст 97 соли тоза Opel Хечебек тайёр. Маърамат бештар маълумотои аниқ ва пурраша аз рақамҳои поёмода гирен WhatsApp доранд. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Панҷум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Lexus RS Series. соли барои 2006 солае ки 34 газ бензин, мотор 3.3, коробка автомат, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин мошин, американка мегӯяд тоза. Танировкаш 4 моҳи дигар мегӯяд дорад, аккумулятораш мегӯяд навай ҳастае, 4 диска ва 4 балони ҳолати корӣ, салоншам тозака нашуд. ҳуҷҷатша накарда ки танировкаш мегӯяд 4 моҳи дигар дорад. Хай кондитсионер, лифт, пиф ҳамаи намуд комфортоша дорад. нархи мошина мегӯяд 120 та бо муомила дорад ва мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахта. 120 та нархша бо савдо дорад. хоб ин ҳами рақамҳои ва вилони соҳибшона шахсоне ки агар Lexus дар кор бошад маърамат шумо занг занен ва маълумотои пурраша аниқ қада гирем бо мошин мегӯяд савдо дорад. ба хотири меҳнатҳои мо лайкира гузорем фаромӯш накунем ва навори моро агар имконият бошад дар дигар сайтҳо подлисаш кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастае ки срочна соли барои 2010 солае ки 34 бензини холӣ, объём мотораш 2.5 литра, коробкаш автомата, сайзтари мошин мега беҳтарин. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка дорад, 4 диска, 4 балонои 100%, мошин раднои краска номеро транзит. мошин мега 2010 ҳастае, мақсад ки 2010 сол 01 моҳ ҳастае. мошин хай салон тозак, ҳамаи намуд комфортош ҳастае, бо боқӣ монда маълумотша мегирен. нархи мошина мега 110 та ҳастае, бо савдо дорад ва мошин дар Душанбеда қарор дорад. рақамҳошон мегафон шахсоне ки мехарем маърамат бо занг занен маълумотои пурраша гирен. дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад ки харидор ки бошен дар таги видео мо нависед, мо агар ёфтем якум шумода видео када пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатҳо я лайки бепула гузорем ва навори моро силкаша подлисаш кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Matiz светои сафед. соли барои 1999 ҳастае ки ҳамгаз бензин кор мекунад, объём мотораш 1.3 литр гуфтага соҳибаш. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби, техника дига маълумотоша нагуфтиянд. нархи мошина мега 15500 томон ҳастае, бо арзон мекунад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расуловда. рақамҳошон тисел шахсоне ки мехарем бо маълумотои пурраша занг нагирем, бо конкретна арзон мешавад. фақат шумо дастгирӣ кунед, мо мошини нав мондан мегирем барои шумо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Nexi. соли барои 1995 ҳастае ки ҳамгаз бензинаш кор мекунад, объём мотораш 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин бадрон беҳтарин аст. мошин 4 та балон мегӯяд, пачка варид надорад, хай мошин опшин соза мегӯяд, мақсад ки ҳолати хуби техникаи балон нав варид умуман надорад. хай маълумотои пурраша мегирен. нархи мошина мега 12500 сомонӣ ҳастае, бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол дар территорияи пойтахта. рақамҳошон мегафон ҳастае, шахсоне ки мехарем бо якбор занг зада маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови Caravan светои сафед. соли барои 1993 ҳастае ки ҳамгаз бензин кор мекунад, объём мотораш 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби қарор дорад. мошин 4 диска, салоншам хай сода ҳастае, раднои краскаи хай
боқӣ монда маълумот шуда дӯстон азиз нагуфтам бо худтон занг зада пурсед. нархи мошина мега 17900 сомон аст, бо арзон мекунам ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархорда. 17900 сомон қариб ки 18000 сомон хай савдо дошта. ин ами рақамҳо мегафон шуна шахсон декам хеле опери караван мақсад ки хай меличовка хеле кам кор дора ки ин нархода мақсад ки хеле мошино зур намегирем. рақамҳо шунаста мегафон бо занг зада маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra ҳастае ки дар кузифи хечибек. соли барои 1998 ҳастае ки судишвориш бензини холӣ. объем мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон мега нав аст, хадавои кадагӣ, мотор мега расхода дорад. мошин хай опшин сода аст, свети сиёҳ. нархи мошин мега 45 та бо арзон мекунам ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархорда. 45 та бо муомилаи хуб дорад. рақамҳошон мегафон аст, шахсоне ки мехарем бо занг зада гиред. дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мекунем, барои шумо видео мекунем, тайёр мекунем, ялайкира дареғ надорен. аз кадом марка ки мехоҳем мошин нависен мо ёфтем пешкаштон мекунем, фақат лайка ба пеш занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи ваз 2106. соли барои 2000 сол, судишвориш бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин соз, ҳолати хуби техникӣ да хай мошин бардон соза гуфта гаста неки хай суси як мойка пойка расход мелечовка косметический кор мекунем. нархи мошин 6500 сомонӣ бо арзон мешава ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Панҷакен, яъне ки шаҳри Панҷакен 6500 сомонӣ бо савдо дорад. хоб ин ами рақамҳои тисели соҳибшуна шахсоне ки агар дар кор ки бошад аз ҳамин территория маромат шумо занг занем ҳамаша фаҳмода метавонем ва чӣ рекламае ки дорен мошинаи хонаи заминаи квартира маромат рӯй кунем мо фурӯшда мегзорем. фақат лайка фаромӯш накунед, аз куҷое ки мошин мехарен нависед пешкаштон мекунем ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.